ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Наргиз Шарифзода. дар нашрияҳои маъруфи Покистон бо забонҳои англисӣ ва урду таҳти унвони ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббусҳои глобалӣ дар соҳаи об пешсаф аст мақолаҳо ба нашр расиданд, ки ба ташаббусҳои глобалӣ асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи об бахшида шуданд. дар мақолаҳо 5 ташаббуси глобалӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи об, соли байналмилалии оби тоза 2003, дасолаи байналмилалии амалиёт об барои ҳаёт 2005-2015, соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об 2013, дасолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 ва соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон шудани соли 2025 шарҳу тавзеҳ ёфта аҳамияти бузурги онҳо дар ҳалли мушкилоти ҷаҳонии об таъкид шудааст. дар хулосаи мақолаҳо гуфта шудааст, ки ташаббусҳои президенти Тоҷикистон дар соҳаи об пеш аз ҳама ба таҳкими ҳамкорӣ ва танзими муносибатҳо дар ин соҳаи ҳаётан муҳим нигаронида шуда, назари навро дар истифодаи захираҳои об дар минтақа ва ҷаҳон талқин ва барои ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор роҳро ҳамвор менамояд. барномаи ахборро идома медиҳем. зуҳуроти номатлуби терроризму экстремизм ба рушду пешрафти давлатҳо ва ҳаёти осоиштаи сокинони ҷаҳон хатари ҷиддӣ дорад. имрӯз барои решака намудани ин таҳдиди ғайрианъанавии муборизаи муштараки кишварҳоро тақозо карда мешавад. тоҷикистони соҳиби истиқлол аз ҷумлаи кишварҳои пешсаф дар масири мубориза бо зуҳуроти номатлуби аср қарор дошта, пайваста бо пешниҳоди ташаббусҳо ва татбиқи чораҳои мушаххас давлатҳои ҷаҳонро баҳри муқовимати дастаҷамъона бар зидди терроризму экстремизм даъват менамояд. иброҳим Назруллозода мавзӯъро шарҳ медиҳад. ҷумҳурии Тоҷикистон зидди терроризму ифротгароӣ. ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳои минтақа таҳдидҳои афзояндаи ҷинояткорӣ, хусусан ҷиноятҳои хатарноки замони муосир, терроризм, экстремизм, коррупсия, муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор ва ҷиноятҳои дигарро ба амнияти давлат ва рушди устувораш эҳсос намуда, дар ин замина баҳри пурзур намудани муқовимат ба ҷинояткорӣ қонунгузории мамлакатро такмил медиҳад. дар замони соҳиби истиқлол ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд санадҳои қонунгузорӣ қабул намуд, ки ба бартараф кардани сабабу омилҳои мухталифи ба терроризм ва экстремизм мусоидаткунанда ва пурзур намудани муқовимат ба онҳо нигаронида шуданд. чунончи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба экстремизм, дар бораи муқовимат ба терроризм, дар бораи муқовимат ба қонунигардонии даромадҳои бо роҳи ҷиноят ба даст оварда, маблағгузории терроризм ва маблағгузории паҳнкунии силоҳи қатли ом ва ғайра қабул шуданд. дар баробари ин дар мамлакат ҳуҷҷатҳои банақшагирии стратегӣ дар самти пурзур намудани муқовимат ба терроризм ва экстремизм бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардиданд. аз ҷумла фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои пурзур кардани мубориза бо терроризм, дар бораи консепсияи ягонаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба мубориза бар зидди терроризм ва экстремизм, стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат ба экстремизм ва терроризм барои солҳои 2016-2020, стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва амсоли инҳо. ҷумҳурии Тоҷикистон бо талошҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи ҷаҳон бо ташаббусҳои созанда, махсусан бо ташаббуси пешгирии паҳншавии амалҳои номатлуб экстремизм, терроризм дар созмонҳои бо нуфузи байналмилалӣ ташаббусҳои созанда намуда истодааст ва дар пасманзари амалӣ намудани ташаббусҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар саросари ҷаҳон қадномаҳои махсус ва нақшачорабиниҳои махсус дар давлатҳои ҷаҳон амалӣ шуда истодааст. бояд қайд намуд, ки имрӯз бо заҳмату талошҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, истиқлолияти комил ба вуҷуд омада мустаҳкам гардидааст ва ҳар як шаҳрванди комилҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистонро мебояд, ки барои
нигоҳ доштани ин сулҳу субот ваҳдати миллӣ ва истиқлолияти комили ҷумҳурии тоҷикистон талош намояд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо фаъолон, намояндагони ҷомеа ва ходимони дин 9 марти соли равон бо дахли мубориза бо зуҳуроти нангин аз ҷумла терроризм ва экстремизм чунин гуфтанд: омӯзиш ва таҳлили масъала нишон медиҳад ки барои сарнавишти минбаъдаи миллати тоҷик омили ифротшавии ҷомеа ва пайвастани шаҳрвандон ба созмонҳои террористии дорои хусусияти динӣ дар шароити кунунӣ низ ҳамчун таҳдиди ҷиддӣ боқӣ мемонад ва дар сурати пешгирӣ нагардидани ин раванд оқибати ногувор хоҳад дошт. ساختار و مقامات داخلدار مملکت در اساس برنامه‌ها و دیگر سندهای قبول نموده سازمان ملل متحد این چنین معیارهای قانونگذاری بر ضد این تهدیدها مبارزه متشکلانه را میبرند. جمهوری تاجیکستان امروز به صفت دولت پیشرفت در همکاری با جامعه جهانی با مقابل این ظهورات خطرناک مبارزه میبرد. با برداشت از این ملاحظه‌های سبک‌آموز نسل جوان امروزه را میباید که زیرکی سیاسی را از دست نداده در حفظ مرز و بوم جمهوری کمر همت بندند. این نسل باید که با کمال مسئولیت تمام کوشش و غیرت را به اندوختن علم و دانش، سازندگی و آبادکاری روانه نماید. ابراهیم نزلزاده، مقصد برای برنامه اخبار. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷавононро нерӯи тавонои созанда ва пешбарандаи ҳамаи соҳаҳои ҳаёти мамлакат меҳисобад ва ҳалли мушкилоту масъалаҳои вобаста ба зиндагӣ ва таҳсилу фаъолияти онҳоро ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат эътироф намудааст. дар доираи моҳвора бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар ноҳияи рӯдакӣ бо иштироки ҷавонон аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамоиши маърифатӣ баргузор гардид. гузориши Манучери Сулаймон. ояндаро бо ҳам месозем. таҳти чунин унвон дар ноҳияи рӯдакӣ бо иштироки ҷавонони шаҳру ноҳияҳои мамлакат шоми дӯстӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарият ва ҷавонони касб кори гуногуни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ иштирок намуданд. зимни баромад масъулин таъкид намуданд ки татбиқи босамари сиёсати давлатии ҷавонон аз рӯзҳои нахустини соҳиби истиқлолӣ дар меҳвари фаъолияти ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. баргузории чунин чорабиниҳо ҷиҳати баланд бардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳии ҷавонон дар таҳкими сулҳу осоиштагӣ ва истиқлоли мамлакат мебошад. ҷавонони мо бояд дарк намоянд ки ояндаи дурахшони тоҷикистон ва зиндагии шоистаи мардуми он аз ҷавонони имрӯза вобаста мебошад. дар ин тадбири фарҳангӣ ки дар доираи нақша чорабиниҳои тасдиқ гардида ва баҳри болидахотирии ҷавонони шаҳру ноҳияҳои мамлакат ташкил гардида буд, ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳияи рӯдакӣ суруду таронаҳои ифодакунандаи истиқлолу озодӣ ва дилангез пешниҳоди иштирокчиён гардонинданд. бо рӯҳияи болида ва самимияти хоса иштироки зиёди тамошобинон ба макони баргузории барномаи фарҳангӣ далели таваҷҷӯҳи бевоситаи ҷавонон ба суруду мусиқии асил ва муҳимтар аз ҳама ҳифзу арҷгузорӣ ба муқаддасоти ватани маҳбубамон мебошад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷавононро нерӯи тавонои созанда ва пешбарандаи ҳамаи соҳаҳои ҳаёти мамлакат меҳисобад ва ҳалли мушкилоту масъалаҳои вобаста ба зиндагӣ, таҳсилу фаъолияти онҳоро ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии худ эътироф менамояд. ҳамчунин дар ин рӯз ҷавонони фаъоли касбу кори гуногун бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. Манучер Сулаймон, мақсад ахбор. ҷиҳати тақвият додани хӯрамгардонӣ ва кабудизоркунии маҳаллу деҳот дар ноҳияи Ишкошим соли ҷорӣ маротибаи панҷум аст ки маъракаи ниҳолшинонӣ баргузор карда мешавад. то имрӯз зиёда аз 13 гектар боғи нав бунёд гардида, минбаъд низ ин раванд идома дода мешавад. гузориши Моҳираи Тоҳир. ҷиҳати иҷрои дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба сарсабзгардониву покизагӣ ва сазовор истиқбол гирифтан аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Коҳистони Бадахшон корҳои кабудизоркуниву созандагӣ вусъат ёфта сокинони ин минтақа бо истифода аз ашарҳои дастаҷамона кабудизоркуниро равнақ бахшида истоданд. дар марҳилаи аввал зиёда аз 300 бех ниҳолҳои гуногуни мевадиҳанда ба шароити маҳал мутобиқ шуда шинода шуданд. бояд гуфт ки кабудизоркуниву сарсабзгардонии гӯшаву канори мамлакат яке аз ҳадафҳои муҳими кишвар маҳсуб ёфта дар паёми солонаи пешвои муаззами миллат байни иқдоми нек таваҷҷӯҳи зиёд равона гардида шудааст. дар заминаи дастуру ҳидоятҳои неки президенти мамлакат ният аст ки кабудизоркуниро дар миқёси ноҳия тақвият ёфта минбаъд ҳар ҳафта ин маъракаи муҳимро бо ҷалби кормандони корхонаҳо, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна ва дигар табақаи ҷомеа
ҷомеа идома меёбад. ниҳолшинонӣ дар деҳаи авҷи ҷамоати ба номи Рустамбек Юсуфбекови ноҳияи Ишкошим бо риояи агротехникаи буғдорӣ анҷом ёфта, усули обёрӣ бо тариқи қатрагӣ бо истифода аз дастгоҳи обкашӣ ва панелҳои офтобӣ роҳандозӣ шудааст. айни ҳол мо дар ин мавзеъ ба ҳамин давра ба миқдори 300 дона ниҳол шинондем ки ин равандам давом дорад. дар ин минтақа асосан дарахти зардолу, себ ва нок интихоб кардем ки ба ҳамин минтақа ва шароити ҳамин кӯҳистон мутобиқ аст. лозими зикр аст ки маъракаи ниҳолшинонӣ дар ноҳия имсол маротибаи панҷум ҷараён дошта, дар натиҷа 12 гектар буғ бунёд гардидааст. ҳамасола чунин тадбири нек дар оғози фасли баҳор дар ноҳия амалӣ гардида, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ишкошим тасмим гирифтааст имсол ин равандро дар дурдастарин деҳаҳои ноҳия роҳандозӣ намуда, дар таъмини экологияи сабз, кабудизоркуниву ободонии саҳми муассири худро гузорад. моҳираи тоҳир, муборакшои Рустам, ноҳияи Ишкошим, ахбор. дар ноҳияи Рашт дар гармхонаҳо помидору бодиринг ва дигар намуди сабзавот кишту парвариш шуда. Бо ин васила бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ таъмин карда мешавад. Инчунин дар гармхонаҳо парвариш ва нигоҳубини гулҳои мавсимӣ низ бароҳ монда шудааст. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт. сокини деҳаи нимичаки ҷамоати деҳоти Ҷафар Амирҷон Маҳмадҷонов 10 сол боз дар ду гармхона ба парвариши бодирингу помидор машғул буда, ҳамасола аз ин ҳисоб даромади зиёди иқтисодӣ мегирад, зеро дар ин минтақа чунин гармхонаҳо мавҷуд набуд. имсол сол якум нест, 9 сол шида ҳамин кор мо машғулем. соли гузашта бодиринг помидор қатъи ҳардаш 10 тонн бодиринг мегирем, хай помидорш мегирем, бо хеле хубай ки ҳамин ноҳияи Рашт мерӯяд. ба гуфти деҳқонони соҳибтаҷриба, бунёди ин гармхонаҳо аз дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад ки ҳамеша таъкид менамоянд то мардум ба қадри замину оби хоки кишварамон бирасед, зеро замин одамро ҳам мехӯронаду ҳам мепӯшонад. дар гармхонаи дуюм соли ҷорӣ барои таъмини эҳтиёҷоти ташкилоту идораҳои минтақа парвариши гулҳои мавсимӣ ба роҳ монда шудааст. аллакай давраи кӯчонидани гулҳо фаро расидааст, то аз ин ҳисоб сарсабзу хӯрам намудани кӯчаву гулгаштҳо дар ноҳияҳои минтақа ба сомон расонида шаванд. соли дуюм аст ки мо аллакай дар қисми гул барои ороиши кӯчаҳои ноҳия 4 намуд гул аст. инаиш салвия, навъи Лондон аст, беҳтарин гуле ки ин ба тоҷикӣ тоҷи хурӯшиш мегӯянд. мана ҳамин баландиш то 10-20 сантиметр ҳам гул худиш мешавад. ин гулҳо дар асоси дархости ташкилоту идора ва муассисаҳои коммуналии ноҳияҳои минтақаи Рашт парвариш карда мешаванд, то талаботи онҳо ба гулҳои мавсимӣ қонеъ карда шавад. зеро то ҳамин давра кӯчати гулҳо аз дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дастрас гардида, он хароҷоти зиёдеро талаб мекард. дар назди ташкилоту идораҳои ҳудуди ноҳияи Тоҷикобод ба мақсади зебогӣ назди ташкилоту идораҳо истифода мебарем. соли ҷорӣ дар деҳаи Ҷафар бо иқдоми деҳқони соҳибтаҷриба Мирзошоҳи Акобир ва дастгирии шарикони рушд аввалин гармхонаи замонавӣ бунёд шудааст. то дар ин гармхона якчанд намуди сабзавот, помидору бодиринг ва дигар зироатҳо вобаста ба тағйирёбии иқлим бо истифода аз таҷҳизотҳои гармдиҳанда тариқи нерӯи офтоб фаъолият дорад ки он аллакай самараи худро дода истодааст. мо тасмим гирифтем ки гармхонае бисозем ва ин гармхона якчанд фаъолиятҳои навгонӣ дорад. аввалан ин ки мо кӯшиш кардем ки ин гармхонаро бо энергияи сабз таъмин карда бошем. яъне энергияи сабз чӣ? бо нури офтоб таъмин кардани гармхона бо рӯшноӣ ва ҳамчунин васл кардани лампаҳои фитолампаҳое ки аз худ он энергияе ки аз офтоб зарурат дорад барои нашунамои растанӣ, барои гузарондани процесси фотосинтез ки асоси ҳосили зироат аст, таъмин кардан аст ва мо ин корро анҷом додем. дигар навгонӣ ин ки мо дар зери замин дар чуқури 30 сантиметр
در اطراف ریشه رستنی شلنگ ها گذروندیم که آب گرم در گردش است و این سبب میشد که خاک اطراف ریشه گرم شود و نشونمای رستنی تیزتر شود. سال جاری در حدود دیگر جماعت‌های دهات نیز گرمخانه‌های زمانوی بنیاد شده ایستاده است. از روی معلومات اداره کشاورزی تا همین دوره سال جاری در همه شکل‌های خواجگیداری 52 گرمخانه‌های گوناگون فعالیت دارند. بنیاد گرمخانه‌ها در شرایط کوهستان شرایط فراهم می‌آورد تا استحصال محصولات خوش‌صفت افزوده، تامین بازارهای محلی با سبزیجات تر و تازه باز هم بهتر گردد. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. سهم گذاشتن در کارهای آبادانی و تازه و آزاد نگاه داشتن محیط زیست مسئولیت شهروندی است. با این مقصد در شهر استراوشان حشر تشکیل کرده شد که ساکنان کسب و کار گوناگون و کارمندان تشکیلات و اداره‌ها فعالانه اشتراک کردند. گزارش همکاران ما در این خصوص. جهت استقبال سزاوار از جشن فرخنده همایون 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان هر هفته در شهر استراوشان کارهای تازگی آبادانی وسعت تازه می‌گیرد. امروز نیز از پگاهی بر وقت با اقدام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی و بخش حفظ محیط زیست در شهر استراوشان کارگران کارخانه‌های صنعت ساختمان، خدمترسانی تندرستی، معارف و فرهنگ و ورزش و ساکنان آباد دوست 10 جماعت دهات و 22 کمیته محلی شهر در حشر عمومی تازگی و بنیادکاری فعالانه شرکت ورزیده برابر تازه آزادگرداندن جویبار آبگذر، راهروهای دو کنار راه کلان نقلیاتگرد شهر و دهات، خیابان‌های به نام اسماعیل سامانی، استقلال، وحدت و میدان سربازان باز در کنار راه‌ها شناندن نهالان میوه‌دهنده آرایشی و سایه افکن را راه اندازی نمودند. طبق اطلاع در چهاربینی تازگی آبادانی امروزه در دو کنار راه نقلیاتگرد مرکزی شهر زیاد از 500 بیخ نهال آرایشی ارچه صنوبر شنانده نظارت نگاهبین و سبزگردان ارچه‌ها به ذمه تشکیلات مؤسسه‌ها و مکتب‌های جای شنانده شده ارچه‌ها واگذار کرده شد. نظر به تاکید مسئولین بخش حفظ محیط زیست در شهر استراوشان در این حشر نوبتی تازگی آبادانی زیاد از 1600 نفر ساکنان شهر و دهات فعالان شرکت ورزیده صدها تن پرتو سخت معیشت را جمع‌آوری و به پرتوگاه مرکزی شهر انتقال دادند. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان هر هفته کارهای آبادانی سازندگی، تازگی و کبوتیزارکنی ادامه دارد. در شهر گذراندن عکس تازگی منزل، تازگی شاهراه و تازگی محل به راه مانده شد. در این اکسی‌ها زیاده از 1600 نفر ساکنان استراوشان اشتراک نموده زیاده از صدها تن پرتوهای سخت معیشی و روزگاری برآورده شد. مسئولین متخصصان و مهندسان و کارگران اداره نگهداری راه‌های نقلیاتگرد شهر استراوشان نیز فعالیت گسترده را راه اندازی نمودند. در این روز با قوه کارگران در دو کنار شاهراه امنیت جمهوری داشته خیابان به نام اسماعیل سامانی از گردشگاه راه بین‌المللی دوشنبه استراوشان خوجم بوستان چناق تا گردشگاه دهه قلعه کلان کارهای آبادانی سبزکاری دایر گردیده. در این برابر دو کنار راه از علف‌های خودرو و بیگانه تازه کرده شد. عین ذکر است که این اقدام هر هفته عملی گردانیده شهر باستانی استراوشان به یکی از موضع‌های آباد و زیبا و پسند سیاحان داخلی و خارجی تبدیل داده می شود. مزبوط بابازاده، عمرجان یوسفov، شهر استراوشان، اخبار. بینندگان گرامی در همینجا برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام می‌رسد. خیر سلامت باشید.